ҳозир таги пуста мебинем. мана аҳамият дода бошед. мана чихелтаи пуста ҳашарот ҷамъ меша. мана ҳашароте ки ба чашм дида мешавад. ассалому алайкум. ҳозир мо ба коркарди зимистона, яъне зимни обработка сар мекунем. агар илоҷ боша коркарди зимистонара ду бор гузаронем хубтар меша. яъне якум маротиба саршави зимистонда, дуюм маротиба охири зимистон. манамис пеш аз оне ки мохчо кушода мешаванд, ҳамин вақт ду бор агар гузаронем ин эффекти нағз метиҳад. лекин аз сабаби он ки мумкин ҳам вақт нараса ё шароит набоша, ҳамина як борам гузаронданда хубтар меша ки охири зимистонда гузаронем, беҳтар меша. барои коркарди зимистонара гузарондан бояд пайдарҳамӣ риоя шавад. чӣ хел? мо аввал бояд дар боғ абрескаи дарахтора ба анҷом расонем, баъди вай баъд коркарда гузаронем. ин чӣ хубӣ дорад? якум пеш вақте ки мо абрескара мегузаронем, дарахта мумкин яхе дарахта айнис зиёдша мо яъне мебурем, абреска мекунем. ин якум ҷиҳати хубиш ҳаме ки яъне сарфа мешавад, дору сарфа мешавад. дуюм ҷиҳати хуби ҳаме ки ҳамин навдои даркорие ки мо мемонем баъди абреска ба пуррагӣ вайда ҳамун дору истифода мебурдагӣ мо мераса, яъне ба пуррагӣ вай карда метонем, дору зада метонем. анакун барои истифода бурдани аз намуди препаратҳо алтернатива бисёр аст. баъзе нафарон истифода мекунанд айсаларка ки якҷоя карда об қатӣ, баъд препаратси деннок, дигар чунин намуди яъне алтернатива бисёр аст. лекин мо дар вақти коркарди зимистона ай ҳамин намудои дар боло номбар кардагимон ягонташ истифода намекунем. барои чӣ? вақте ки мо як намуди препарата вақте истифода мекунем, бояд ҳатман донем ки таркиби вай ай чӣ таркиб иборат аст. мисол дар ҳамин тарафи мо ҳаминҷода бисёр боғҳо истифода мекунанд ай денок, препарати денок. агар аҳамият дода бошед, ман худам дидам, ҳамун вақте ки ҳамун препарати 1 килоя буд вай кардам, ҳамун тани ҳамин упаковка ҳавайда ҳатто ҳамун реквизитҳо, яъне кадом корхона истеҳсол кардагӣ, таркиби ҳамин дору ай чӣ иборат аст, ман ҳамин чиза ёфт накардам. барои ҳамин як чиза бояд фаромӯш накунем ки ҳамун чизе ки мо истифода мекунем, ҳамин дарахте ки мо вай мекунем, меваи ҳамина мо худи мо ҳам истифода мекунем. барои ҳамин такрорам шавад, бояд аввалин дараҷа мо ҳамин таркиби ҳамин доруро бояд омӯзем, донем, баъд истифода кунем. яъне бехатарӣ, аз ҷиҳати бехатарӣ ин чиза ба назар гирифтан даркорад. анакун мо аз чӣ истифода мекунем? ҳозир мо ҳамун чиза нишон медиҳем. мана чизе ки мо истифода мекунем, якум мана карбамид, ина мачевинам мегӯянд. дуюм купруси мис, мана хокаи купруси мис. баъд бо иловаи ферин. ҳозир мо мефаҳмонем ки чӣ хел, барои чӣ, яъне ин чизо чӣ функсия доранд, ин намуди доруҳо. мана вақте ки карбамид мо истифода мекунем, ин чӣ ҷиҳати хубӣ дорад? карбамид якум вазифаи инсектисид, яъне барои нест кардани ҳашаротҳо. дуюм фунгисид, функсияи фунгисид, яъне барои нест кардани касалиҳо. сеюм функсие ки иҷро мекунад карбамид, яъне ҳамчун падкормка истифода мешавад дарахта. ҷиҳатҳои хубии мо ҳамин чизе ки истифода мекунем номбар мекунем. хоб чорум ин ки вақте агар шумо донед, мана боғдору медонанд, вақте зимистонда мо барои саривақт кушода нашудани мохчо, яъне дарахт, мо яхобониро мегузаронем. ман ҳамин карбамид як хусусиятҳои хубаш ҳамеяст ки вақте ки ма ҳозир мана пеш ай кушода шудани мохчо, вақте мо ҳамина истифода мекунем, ай тани дарахта мезанем, ҳамин мохчора барои саривақт кушода шудан пешгирӣ мекунад, яъне дертар кушода мешаванд мохчо. ин баъзеҳо фикр мекунанд ки вақте ки мохча дер кушода шид, яъне ҳосилам дертар мешавад. не, гарчанде агар мохча дертарам ки кушода шавад, бо сари вақт ҳамун вақти даркорида ҳатто пешчарак ҳамун мева бо мепазад.
خب این چه خوبی داره وقتی که دیرتر مخچه کشوده شد مو دمانه هوا هر خیله گوه خنک میشه گوه گرم میشه وقتی که مخچه بر وقت کشوده میشه اگر بعد وای بو خنکی سختتر کنه اگر هم مخچه خنک زده ممکن ای حاصل میمونه من این جهت های خوبی карбамид чизе ки мо истифода мекунем дар боғ ин як чизи асосе ки мо аҳамият метиҳем ин яъне ба зарари ҳами карбамид гарчанде агар вай химиявӣ ҳам боша зарараш камай зарар надора вақте ки мо истифода мекунем хуб дуюм чизе ки мо истифода мекунем мана ҳами қатъи иловаи ҳами қатъи вай аст медни купрус ҳамина бо чӣ вай мегирем мо яъне миқдор карбамида мо вақте ки мегирем дар 10 литр ай 500 грамм то 700 грамм истифода мекунем ай медни купрус боша 100 грамм дар 10 литр мо 10 литр дар назар дорем фериам ҳамчунин фериам 100-150 грамм дар 10 литр истифода мекунем мана фери чӣ функсия дора инҷа вақте ки ҳамин пеш ай коркарди зимистона як чиза мо бояд ба назар гирем ки ҳамин ҳаво бояд як 2 рӯз ё 3 рӯз вақте ки мо мезанем бояд ҳаво яъне ҳавои қоқ боша яъне борон набора ман ҳамин функсия ҳамин фери оли ҳаминҷа чӣ функсия дора ин ҷои ферида мо метавонем истифода кунем собуни ман ҳамин хазияи сфини мегӯям собуни ки истифода мекунем хазияи сфини баъд ҳаст бо жидкия мила мегӯям ҳамин собуна шакли яъне моигида хуб баъд шампун кондитсионер мегӯям ё шампунҳои оддиам мешава хуб бо чӣ ман ҳам чизоро истифода карда мешавад ҷои ва шампунҳои оддиам меша ҳамин чизоро ҷои ҳамин ин ҳамчун ба сифати прилипател яъне вақте ки ҳамин чизо қатъи мо якҷоя як зарфда якҷоя карда вақте ки дар дарахт мезанем ҳамин функсия ҳамин прилипател иҷро мекунад яъне вақте ки ҳам боронам ки зад ҳамун доруи истифода бурдагӣ мо ай тани дарахт шуста намешавад яъне тани ҳамун дарахта меқапам тани дарахта қабида меиста яъне ман ҳамин функсияро иҷро мекунам ман ҳам хел вай қатъи ман ҳам хел ҳаҷм қатъи мо ҳамин чизоро мегирем ман мо аз сабабе ки ҳозир об нестай мо ҳар рӯза ҳамин вая фарз кардем ҳар рӯз мо агар 200 литр об истифода кунем дар 200 литр мо тайёр мекунем ман ҳамин ваеде ки мо тайёр кардагем барои 20 литр гирифтагиай ҳамун яъне бушкае ки мо истифода мекунем ҳамун зарфе ки мо дорура бояд дарахтода занем ҳамун 20 литра мо ҳар рӯзаша тайёр мекунем фарз кардем дар 200 литр мо тайёр кардагем мана карбамид дар ин тайёр кардагӣ баъд мана инда дар 3 литр мо 1 килограмм купруси миса гирифтагем ин дар 100 литр об мераса мана ҳамин вай кардагимон тайёр кардагимон ман ҳамира ҳамин хел истифода мекунем дар як фарз кардем якҷоя карда ҳамина дар як ҳамун бушкае ки мо дору мезанем ҳамун дар якҷоя карда баъд кормона идома метиҳем мана мо кор карда чӣ хел мекунем ман ҳамин дарахт мана обрезкаро тамом кардем мо дарахт хеле сабук шудагиай вақте ки мо доруро мезанем бояд ҳамин навдое ки ҳаст ҳама навдои ҳамин дарахт ба пуррагӣ тар шавад баъд ҳамин гуфтем чӣ хеле гуфтем ҳама навдо вақте ки тар мешавад бо поён вақте ки поён мана ствол ҳамун танаи поён ҳаст заминам радиуси 1 метрда ҳамин хел мо бояд заминам ҳамин хел яъне коркард кунем ҳамун доруро занем ман ҳамин ҳозир ҳамин олуи мо агар дарахти мо агар мана 7 сола боша ҳамин решои ҳамин дарахт таҳ замин қатъи то 2 метрам зиёдтар ҳамин хел и тарафу тараф реша меравад ана ки мо барои чӣ бехивай ҳамун вақте ки дида боша аввали ҳамин видеода таги ҳамин пӯста ҷо мекунад бисёртар ҳашарот хича баъд бехи ҳамун дарахт вақте ки ҳамун ҷои ковокӣ барг мереза ҷамъ мешава ҳамунҷо ҳашарот ҷои гармтар ки ҳаст ҳашарот хича ҷо мекунад ҳаминҷа мо барои ҳамин вақти дору заданда ҳамин дарахтам ба пуррагӣ мезанем баъд бехи дарахтам радиуси 1 метрда тар карда мерем ҳамин хел байни дарахт ҳамин хел ман агар ҳамин хел вай боша ҳамин хел тар карда заминам ҳамин хел доруро мезанем баъзеҳо фикр доранд ки ман ҳам дарахта
ҳамин вақти дору задан агарам чанги ҳамун доруам зана ин кифоягӣ мекунад. Не, ин хел нест. ҳозир мо дар амал ҳамин корро нишон медиҳем, дар амалия нишон медиҳем чӣ хел задан дар кор. Мо ҳамин айрӯи ҳамин таҷриба, яъне боғда кор мекунем, ҳамин шакл қатӣ вай кардан дар кор, дору задан дар кор.